чиқаре ки мо медонем тақрибан 66 миллион сол пеш диназаврхо мурда рафтаанд ва ҳамаи мо медонем ки ин аз ҳодисаҳои табиӣ рух дода буд. ва ман имрӯз вақтро қафо карда таърихи пешро варақ зада дидам ки чӣ хеле ки мо фикр мекардем он хел набудааст. ва имрӯз шумо мефаҳмед ки якумин ҳайвоне ки дар вақти афтидани метеорит нобуд шудааст ва кадоме аз онҳо боқӣ мондаанд ва замин баъд аз ин чӣ гуна шуда буд. ҳамада салом дӯстон, боз як видеои дигар аз канали AZAM блог пешкаши шумо. марҳамат, тамошо кунед. дӯстон, пеш аз видеоро ки сай кардам ба шумо як каналро тавсия доданистам бо номи Shahzod TV. дар ин канал бародаро видеороликҳои аҷоиб мерава, контенташ қариб ки мисли контенти маҳай, бидроен дастгирӣ кунед. خریداران این مغازه را در آینه می‌بینید. در اینجا مرد زنی را دیده می‌شود که در حال انتخاب کردن کفش هستند و مردی از کنار آنها می‌گذرد. صورت این مرد در آینه دیده می‌شود، اما چند لحظه بعد шумо ҳоло ва ҳамин вақт дар бораи динозаврҳо ҳамаи чизро хоҳед фаҳмид. олимҳо мегӯянд ки дар он вақтҳо ба замин санге афтида буд ки дарозиаш тақрибан ба бузургии Вашингтон баробар буд. вақте ки якумин санг ба замин афтод, аз худ ҷое боқӣ монд ки дарозии он тақрибан 150 километр буд ва чуқурияш бошад 20 километр. ва ин охиринаш набуд, вале калонтаринаш буд. ин зарба тақрибан мегасунамаи 100 метраро ба амал овард ва ин танҳо дар Техаса ва Флорида буд. дар дигар ҷойҳо бошад ба 300 метр расида буд ки ин ба баландии эйфелевая башня баробар буд. вале боз баъзе аз олимҳо мегӯянд ки аввалан валнаи об ба 1,5 километр расида буд ки ин 5 баробари эйфелевая башня буд. ин санг то он дараҷае бузург буд ки баъд аз афтиданаш тақрибан 10 соат лаби соҳилро об пӯшонида буд. лекин агар ин санг дар маркази уқёнус меафтид, чӣ гап мешуд? санге ки ба мисли оташ ба замин афтода буд. олимҳо мегӯянд ки тақрибан 100 маротиба аз бомбаҳои қавитарини ҳозира баланд буд ва дар давоми якчанд сония ҷангалро ба хок баробар кард. ин таркиш метавонист заминларзаи 12 баларо ташкил диҳад ва боз як сунамаи дигар ба пеши роҳи ӯро гирифтан ин номумкин буд ва ин танҳо ва танҳо саршавии фалокат буд. бародаро, касе ки видеоролик интерес набуд, да ҳамин ролик 70 лайк ҷамъ мекунем ва баъд қисмитиша сар метем. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.